дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Як ҷавонзани тоҷик дар Русия барои куштани тифли навзодаш маҳкум шуд. ҳалокати як ҷавон аз таркиши гулӯла дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин. боздошти духтури ёрии таъҷилии шаҳрӣ барои марги ноболиғи 17-сола. қариб 400 нафар дар Мянма бар асари тӯфон ҳалок шуданд. борони шадид ва шамоли сахт дар Италия мушкилии ҷиддӣ ба вуҷуд овард. додгоҳи ноҳияи Чкалови шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Русия як ҷавонзани 20 сола аз Тоҷикистонро дар куштани тифли навзодаш гунаҳкор дониста, ӯро ба 2 соли маҳдудияти озодӣ маҳкум кард. ин зан дар ҷараёни мурофиа, ки пушти дарҳои баста доир гардид, ба гуноҳи худ эътироф ва аз карда изҳори пушаймонӣ кардааст. Евгений Горелих, сухангӯи полиси вилояти Свердловск, дар шарҳи ин парванда изҳор дошт. моҳи феврали соли равон, вақте ки ин зан дар моҳи 9-уми бордорӣ қарор дошт, ӯро ба сабаби сар шудани дарди таваллуд бо дарди шикам ба беморисон оварданд. дар беморисон ӯ барои ба ҳоҷатхона рафтан иҷозат пурсидааст. ин зан тифлашро дар ҳоҷатхона ба дунё оварда, ӯро бо як шеваи бераҳмона дар зарфи обгирӣ ё сливной ба чоки болои унитази ҳоҷатхона ғарқ карда шудааст. баъди чанде табибон ба ҳоҷатхона даромада дар рӯи фарш изи хунро диданд ва аз даруни бачок ҷасади кӯдакро пайдо карда ба полис хабар доданд. нисбат ба ин зан бар асоси моддаи 106 кодекси ҷиноятии Русия бо иттиҳоми куштори тифли навзод аз сӯи модараш парвандаи ҷиноятӣ кушода буданд, вале додгоҳ дар ниҳоят ба ӯ ҷазои сабук дод. Александр Шульга, ёвари аршади сардори раёсати тафтишоти вилояти Свердловск гуфт, бо ҳукми додгоҳ ин зан ба 2 соли маҳдудияти озодӣ маҳкум гардид. Фазлиддин Сангов, як ҷавони 21-солаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва донишҷӯи донишгоҳи давлатии Данғара аз таркиши гулӯла, яъне снаряд, ба ҳалокат расидааст. дар ин бора Ризо Умар, раиси ҷамоати деҳоти Шӯрободи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба Азия Плюс хабар додааст. манбаъ мегӯяд, Фазлиддин Сангов санаи 6 майи соли равон ҳамроҳи бародар ва 3 рафиқаш вақти сайру гашт дар кӯҳ снаряди нокафидаро пайдо мекунанд ва он дар дасти марҳум мекафад. ҳарчанд ҳамроҳонаш ба ӯ мефаҳмонанд, ки ба он даст нарасонад, вале ӯ снарядро ба даст мегирад ва он дар дасташ мекафад. Фазлиддин дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад, шарҳ додааст Ризо Умар. ҷасади Фазлиддин Сангофро санаи 7 майи соли равон дар қабристони деҳии Хоҷағалтон зодгоҳаш ба хок супориданд. тибқи хулосаи масъулини додсизонии ноҳия, ҳодиса аз беэҳтиётӣ рух додааст. Абдурасул Ҳоҷиев, духтур ҷарроҳи маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ, барои безарурат таъин ва гузарондани дории лидаза ба Севинч Шукуроваи 17-сола, ки боиси марги ахирӣ шудааст, боздошт ва алайҳи ӯ бо ҷурми номатлуб иҷро гардидани вазифаи касбӣ, ки боиси марги шахс гардид, парвандаи ҷиноятӣ бозгардидааст. дар ин бора додсизонии шаҳри Душанбе хабар медиҳад. ин ниҳод дар вокуниш ба муроҷиати кушоди шоира Зуҳурова, модари Севинч Шукурова, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст, менависад. ҳодисаи марги ӯ санаи 8 апрел рух додааст. аз ҷониби ин ниҳод мавриди санҷиш қарор дода шуда, баъди ташхиси комиссияи суди тиббӣ маълум шуд, ки сабаби марги ноболиғ Шукурова с пайдо шудани садамаи анафилактикӣ аз маҳлули дорувории лидаза буда, ки аз ҷониби духтур ҷарроҳ Ҳоҷиев Абдурасул Муҳаммадиевич безарурият таъин ва гузаронида шудааст. дар натиҷаи номатлуб иҷро намудани вазифаҳои касбӣ аз ҷониби духтур ҷарроҳ Ҳоҷиев, ҳолати ноболиғ Шукурова Севинч вазнин гардида номбурда фавтидааст, омадааст дар иттилои додсизонии шаҳри Душанбе. ин ниҳод иброз намудааст, ки дар робита ба ҳодисаи мазкур санаи 16 майи соли равон аз ҷониби додсизонии ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе нисбати Абдурасул Ҳоҷиев барои аз ҷониби корманди тиб номатлуб иҷро гардидани вазифаи касбӣ, ки боиси марги шахс гардидааст, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шуд. Тақрибан 400 нафар дар Мянма бар асари бадтарин тӯфони тропикии Моча дар 10 соли охир дар ин минтақа ҳалок шуд. Таври Амидховар иттилоъ медиҳад. Дар ин хусус Азертадж бо исинод ба агентии Deutsche Press агент хабар медиҳад. ба тӯфоне, ки рӯзи якшанбе ба Мянма расид, дараҷаи 5 хатар дода шуд. Суръати шамол дар маркази тӯфон ба 250 километр дар як соат мерасид. шамоли шадид ва боронҳо ба обхезиҳо оварда расонид. қитъаҳои кишт зери об монда, дарахтони афтода симҳои барқро канданд. аз тӯфон то 100 000 нафар зарар диданд. шароити номсоиди обу ҳаво дар минтақаи Эмилия Романья, Италия мушкилоти ҷиддӣ ба вуҷуд овард. иттилоъ медиҳад Амидховар бо истинод ба Азертадж.
бар асари шамоли сахт дарахтон ба мошинҳо ва роҳҳо афтоданд. аҳолӣ аз таҳдиди ярч ва обхезӣ огоҳ карда шуданд. дар Болония мактабҳо баста шуда 740 нафар кӯчонида шуданд. давоми шабони рӯзи гузашта дар ин минтақа 150 километр борон рехтааст. интизор меравад ки шароити номусоди обу ҳаво дар ин кишвар чанд муддат идома хоҳад ёфт. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.